мардум бояд маданияти истифода бурдани интернету шабакаҳои иҷтимоиро донад ва ҳангоми ворид шудан ба шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҷиноят даст назанад. вақте ки рӯйрост дар шабакаҳои иҷтимоӣ мардумро зидди давлат даъват мекунанд, зидди ҳукумат даъват мекунанд, ҳукумату давлата зидди сиёсати давлат, ҳукумату давлатро таҳқир мекунанд, нисбати ин ё он шахсиятҳо ҳақорату таҳқир мекунанд, ҳама ин саволу ҷавоб дорад. дар дораи талаботи қонунгузорӣ қонун муайян кардааст. ҳолатҳое ки ҳамин амал ҷиноят аст, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ таъҷилан бояд парвандаи ҷиноятӣ оғоз кунанд, дастгир кунанд ва ба ҷавобгарӣ кашанд. ҳолатҳое ҳаст ки барои таҳқир кардан, барои ҳақорат кардан ҷавобгарии моддӣ аст, ҷавобгарии маданӣ аст. шахсе ки аз ҷониби ин ё он нафар тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, тавассути интернет таҳқир меёбад ё нисбаташ ҳақорат мекунанд, масъалагузорӣ кунанд. сохтори мақомотҳои дақлдор, мақомоти судӣ бояд сари вақт чораҷӯӣ кунанд. яъне ҳама мардум ина бояд донанд. ман як таҷрибара тавассути кадом шабакаи радиоя ман гӯш кардам ки дар давлатҳои пешрафтаи аврупоӣ маданияти истифода бурдани интернету шабакаҳои иҷтимоиро ба мардум меомӯзонанд. мардумро бохабар мекунанд ки чӣ гуна омӯхтан дар кор, кадом ҳад қатъи зина ба зина иҷозат метиҳанд ва мардум риоя мекунанд.